нашрияҳои Туркия хабар доданд, ки муфаттиши парвандаи қатли Умарали Қувватов барои гумонбари қатл ҳабси абад талаб кардааст. Нашрияи Оқшом чопи Туркия рӯзи 31 июл хабари мухтасареро нашр карда гуфт, ки додситони бахши мубориза бо терроризм ва ҷиноятҳои созмонёфтаи шаҳри Истанбул дар мурофиаи додгоҳии муттаҳамони қатли Умарали Қувватов аз додгоҳ хост барои гумонбари қатл шаҳрванди Тоҷикистон Сулаймон Қаюмов ҳукми ҳабси абад дар зиндони низома шадид ва барои 5 муттаҳаме, ки ба қатл рабт доштанд, аз 1.5 то 4.5 соли зиндон ҳукм содир кунад. Дар хабар гуфта мешавад, ки иҷрокунандаи асосии ҳукми қатли раҳбари гурӯҳи 24 Сулаймон Қаюмов буда, дигарон дар иҷрои ин ҳукм барояш кӯмак карданд. Аммо нашрияи Ватан чопи Истанбул навиштааст, ки додситон Муҳаммад Чинойбойгин аз додгоҳ хостааст қотили асосӣ ба ҳабси абад ва шариконаш ба 1.5 то 4.5 соли зиндон маҳкум шаванд. Ин нашрия аз Сулаймон Қаюмов ба ҳайси қотил ном бурда, танҳо ба нақши ӯ дар ҳалокати Умарали Қувватов ишора кардааст. Дар хабари Оқшом ҳамчунин гуфта мешавад, ки 5 муттаҳами дигар ҳама шаҳрвандони Тоҷикистон аз Туркия хориҷ шуданд. Умарали Қувватов раҳбари созмони гурӯҳи 24 рӯзи 5 март дар шаҳри Истанбул аз сири ҳамлагаре ба қатл расид. Ин ҳодиса дар ҳузури ҳамсар ва ду писари Қувватов рӯй дод. шоҳидон мегӯянд, ки шаби кушта шудани Қувватов худи ӯ ва аъзои хонаводааш дар меҳмонии Сулаймон Қаюмов дар Истанбул буданд ва баъди истеъмоли ғизо эҳсос карданд, ки заҳролуд шуданд. онҳо ба берун баромада хостанд ба хонаи худ баргарданд, вале қотил дар хиёбон ба Қувватов наздик шуда тир кушод. оила ва тарафдорони Қувватов ин кушторро дорои ангезаҳои сиёсӣ меноманд ва мегӯянд раҳбари гурӯҳи 24 барои фаъолиятҳои сиёсиаш кушта шуд. маълум нест, ки ҳукми ниҳоии додгоҳ дар нисбати муттаҳамон кай содир мешавад. дар пай полис дар бораи боздошти чанд шаҳрванди Тоҷикистон аз ҷумла Сулаймон Қаюмов хабар дод, ки ба эҳтимоли ғолиб ин ҷиноятро содир карданд. рӯзи 31 июл Шарофиддин Гадоев, яке аз тарафдорони Қувватов, гуфт, агар додгоҳ танҳо Қаюмовро ба ҳукми абад маҳкум кунад, одилона намешавад, чунки дигар муттаҳамон бо иродаи худ ҳамшарики ин ҷиноят шуданд. Қумринисо Ҳафизова, ҳамсари Умарали Қувватов, ҳам гуфт, додгоҳи Туркия бояд ба ҳама муттаҳамони ин ҷиноят шадидтарин ҳукмро раво бинад. дар нишасти матбуотии рӯзи 25 июл вазири умури дохилаи Тоҷикистон Рамазон Раҳимзода гуфт, ки Туркия дар бораи Сулаймон Қаюмов, сокини ноҳияи Восеъ, аз мақомоти Тоҷикистон маълумот хост ва онҳо аллакай маводи заруриро дар бораи Қаюмов ҷамъоварӣ ва ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Туркия пешниҳод намуданд. оқои Раҳимзода гуфт, ҳоло бар асоси иттилое, ки дар дасти онҳост, тафтишот нисбат ба Сулаймон Қаюмов аз сӯи мақомоти Туркия идома дорад ва ҳанӯз қарори мушаххас дар ин замина қабул нашудааст. Умарали Қувватов, як соҳибкори даргузашта муваффақ, ки гуфта мешуд тиҷорати ширкатҳои бузурги тоҷирон ва фароз дар Тоҷикистонро мечархонд, дар соли 2012 тарки кишвар кард ва дар Москав гурӯҳи 24 як созмони мухолиф ба ҳукумати Тоҷикистонро таъсис дод. Қувватов 2 дафъа соли 2013 дар Дубай ва моҳи декабри соли 2014 дар Истанбул бо дастури Интерпол дастгир шуд, вале дар ҳар ду маврид дархости истирдоди вай ба Тоҷикистон рад шуд. Умарали Қувватов ҳамроҳ бо ҳамсару 5 фарзанд ва чанде аз ёрони наздикаш моҳҳои охир дар Истанбул дар интизори баррасии дархости паноҳандагиаш аз сӯи идораи паноҳандагони Созмони Милали Муттаҳид ба сар мебурд. танҳо баъди кушта шудани раҳбари гурӯҳи 24 зану фарзанди ӯ дар яке аз кишварҳои қораи Амрико мақоми паноҳандагӣ ба даст оварданд. додгоҳи олии Тоҷикистон гурӯҳи 24-ро тирамоҳи соли 2014 мамнӯъ эълон кард ва аз он замон то кунун чандин нафарро бо иттиҳоми ҳамкориву узвият бо ин созмон боздошт кард.